Assalomu alaykum. Mana hozir dani момент Нурҳаёт санаторийшба 7 рӯза дамгирӣ омадагӣ дарди почаем ба ман худам диабетик поча дард кард. Ҳамин ҷо ба омадам Отабек ака главврач омада анализимо кида вай кардам. Мана худоба шукр панҷум рӯз дарди поча нест. Авқотхӯрӣ, шароит, гуфта намшудагӣ дараҷа ба ҳамин хел тозагӣ, ҳамин медсестраҳо кнопка мондагӣ кнопкаи ҳамту зер мекунедон секунда мебиёд. Авқото 4 маҳал ба маза бӯримо буритон арча якм очираташ сисанараш массаж мегӯйтоми иглотерапия мегӯйтоми гуфта намшудагӣ дараҷа ба бетон Нурҳаёт гап пулаш бане инҷа инсонои нақс инсонои чихегумагун тоза поку ҳалол да. Ман Самарқанда мана худоба шукр ман сеюм марта омсем туғри ҳамҷоба мебиём шифо кита рафсем да. Худоба шукр ҳама ҷо манин поча дардаш нест. Оли панҷум рӯз оли бо 2 рӯз шудагем да кор. Шароит зӯр бачо, оби гарм, сачоқчӯи сафед, кӯрпое бинедон сап сафед, ҷалдараз задагӣ, хона ҳар рӯз уборка, пилисос, ҳама чиз аст, оби хунук, телевизорча, ютуб, кайф, бӯрима ҳамту кондитсионер мана боло ба. Хоҳитон кондитсионер гиринитон, зӯр, бетон марамат. Вақат як рӯз 2 рӯз телефон када, апойтмент када, очират кита бетон одам мӯл некин. Саломат бошитон.